тоқидӯзӣ ҳунари анъанавии бонувони тоҷик мебошад, ки ба духтан ва нақшу нигори тоқӣ марбут аст. Тоқӣ сарпӯши суннатии тоҷик ба шумор меравад, ки асосан ду шакл дорад: мудаввар ва чоркунҷа. Онро дар шимоли кишвар тӯпӣ ва дар водиҳои ҳисору раштт, вилоятҳои хатлону бадахшон тоқӣ меноманд. тоқӣ навъҳои мардона ва кӯдакона дорад. тоқиҳои минтақаҳои тоҷикистон ва инчунин тоҷикони мамлакатҳои ҳамсоя аз ҷиҳати шакл, тарзи духт, нақшу нигор, анвои матоъ аз якдигар тафовут доранд. чунончи дар байни тоҷикон намудҳои тоқии чакан, ироқӣ, зардӯзӣ, турдӯзӣ, чортарк, чустӣ, чамандигул, муҳрадор, арусӣ, кулута, тоқи сарак, арақчин ва амсоли инҳо маъмуланд. тоқиро на танҳо барои ҳимоят аз нурҳои офтоб ва ё сармо мепӯшанд, балки пӯшидани он тибқи бовариҳо ҳатмӣ мебошад. мардҳо то ба солҳои 60-70 садаи асри 20 бетоқӣ намегаштанд ва сари лӯч дар сари дастархон нишастани мардҳо як навъ гуноҳ ҳисоб мешуд. имрӯзҳо дар байни ҷавонон суннати тоқипӯшӣ камтар шудааст. тоқиро ҳоло бештар калонсолон мепӯшанд. инчунин тибқи одат ба сар тоқӣ мегузоранд ва бо ин нишона аъзодор будани худро баён менамоянд. занҳову духтарон дар замонҳои пеш тоқиҳоро пӯшида аз болояш рӯймол мебастанд. ҳоло тоқиҳоро бидуни рӯймол ба сар мегузоранд. нақшу нигори тоқиҳо вобаста ба минтақаҳо гуногун мебошанд. нақшҳои маъмултарин қаламфур, бодом, анор, баргак, ғунча, занҷирак, гули алав, гулҳои садбарг, лола ва ғайра мебошанд. баъзе нақшҳо масалан қаламфур, тумор, гулхор бо мақсади ҳимоят аз чашми бад, таъсири махлуқоти фавқутабиӣ дар тоқиҳо тасвир мешаванд. нақшҳои бодому анор рамзи баракату фаровонӣ ва бодавлат шуданро ифода мекунад. инчунин нақшу тасвири гулҳо ва баргҳои гуногун дар тоқиҳо орзуву омоли рангини мардумро бозтоб менамоянд.